استقلالیت دولتی که آخرهای عصر بیستم نصیب تاجیکان گردید باعث شد که تاجیکستان در سطح بین المللی همچون دولت تشبثکار و دارای فرهنگی بای و قدیمه معرفی کرده شود. حکومت جمهوری تاجیکستان تحت راهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در یک مدت کوتاه تاریخی تاجیکستان صاحب استقلال را از جنگ تحمیلی شهروندی رها بخشیده به سوی رشد و دولت سهمگزار در حل مشکلات سطح بین المللی هدایت نمود. سلام بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی تحلیلی تاجیکستان است که با مهمترین رویدادهای هفته سپری شونده منظور شما. جمهوری تاجیکستان برابر به دست آوردن استقلالیت دولتی در ردیف آنکه اقدامهای مؤثر را در سمت رفع مشکلات اقتصادی و اجتماعی و سیاسی که در آغاز استقلالیت روبرو آمده بود عملی میکرد، همچنین نقش خود را در عرصه جهانی به حیث کشور تشبثکار و اصلاحاتگر مرحله به مرحله مستحکم مینمود. اکنون تاجیکستان در سطح بین المللی اولین اقدامهای خود را پیشنهاد کرد و جامعه جهانی نیز با مهم بودن این پیشنهاد و در خور زمان بودن آنها این اقدامها را دستگیری نمود و تطبیق آنها را در سطح بین المللی برآورد. تاجیکستان هرچند که در سرگه تشکلیابی ذخیره‌های آب تازه قرار دارد و بیش از 60% ذخیره‌های آب آسیای مرکزی در حدود آن تشکل می‌یابند، از مسئله گلوبالی تنقیصی آب تازه خود را کنار گرفتن نمی‌تواند. از این رو یکی از مسائل جدی که تاجیکستان در نزد خود گذاشته است در دایره مناسبت‌های اینتگراسیونی جلب نمودن توجه کشورهای جهان و سازمان‌های با نفوذ بین المللی به پروبلم تأمینات با آب تازه و حفظ محیط زیست به مسئله ضرورت شدید حفظ ذخیره‌های آب، استفاده و تنظیم عاقلانه آنها میباشد. تشبث آید به بنیاد بین المللی حفظ پیریک‌ها چی تأثیر در این سمت خواهد داشت؟ مفصل در گزارش همکاران ما. تашаббусҳои беназир ҳифзи пиряхҳо ҳалли масоили ҷаҳонии обу иқлим ҳадафу барномаҳои мушаххас ва таррезии нақшаҳои бузург ба хотири ояндаи босаодати башар. 5 ташаббуси таърихии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба ҳалли мушкилоти ҷаҳонии об ва дигаргуншавии иқлим ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамбастагӣ ва ҳамраҳии пайваста даъват менамояд, имрӯз аз ҷониби олимону донишмандони бузургтарин марказҳои илмии ҷаҳон мавриди омӯзиши ҳамаҷониба қарор дошта, дар асоси онҳо нақшаҳои мукаммал рӯи кор омадаанд ва татбиқи босамари онҳо барои пешгирӣ аз обшавии пиряхҳои хурду бузург ва хатари тағйирёбӣ бо суръати иқлим замина мегузоранд. биёбоншавӣ, хушксолӣ, сарзадани офатҳои табиӣ падидаҳои манфии дигаргуншавии иқлим буда дар ҳоли пешгирӣ нашудан оқибатҳои боз ҳам нигаронкунандаеро дар пай доранд. норасоии оби нӯшиданӣ аз ҷумлаи мушкилоти умдаи бештари давлатҳои рӯи дуньёст ва имрӯз зиёда аз 2 миллиард аҳолии сайёраи замин ба ин далел обҳои ифлос менӯшанд ки омили асосии сар задани бемориҳои сироятӣ гардидааст. бо дарки ҳалли саривақтии ин мушкилоти ҷаҳонӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз минбари созмони милали муттаҳид ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамкории устувору бенуқсон дар роҳи пешгирӣ аз обшавии пиряхҳо, таҳдиди тағйирёбии иқлим ва бартараф намудани мушкили марбут ба об даъват менамоянд ва иҷрои ин ҳадафҳоро дар заминаи рушди устувор муҳим арзёбӣ мекунанд. соли 2007-2008 соли байналмилали қурбӣ гузаронданд ки ин қаблан дуюм соли байналмилали қурбӣ 50 сол қабл гузаронда шуда буд, муайян карданд ки 1 миллион километри квадратӣ пиряхҳо дар қутби шимолӣ нест шуданд. яъне ки ин масофаҳо дар ин 50 сол хеле ҳам гуногун мешуданд ва ташаббуси ҷаҳонӣ ҷаноби олӣ имконият медиҳад ки мо ҳамарӯза пиряхҳоро омӯзем. аммо гӯшрас кунем ки проблемаи пиряхҳо вуҷуд дорад. бо пешниҳоди ҷониби тоҷикистон ва ҳамовозии дигар давлатҳои аъзои созмони милали муттаҳид соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. 21 январи соли 2025 бахшида ба оғози амалии соли ҳифзи пиряхҳо дар созмони милали муттаҳид ҳамоиш баргузор мегардад.
ҷумҳурии тоҷикистон ба ташаббусҳои худ дар сатҳи ҷаҳонӣ хеле ҳам нуфузи зиёд дорад ва ташаббуси панҷуме ки ҷаноби олӣ ироа намуданд ва аз тарафи тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ ба хубӣ қабул карда шуданд ин зарурияти таърихӣ буд қаблан пиряхҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ дар 50 сол як маротиба омӯхта мешаванд ва умуман баъди солҳои 90 омӯзиш ва тадқиқоти пиряхҳо куллан коҳиш ёфта буд ва ин ташаббус як таконе ҳаст ба аҳли илм ки ва сиёсатмадорон ки рӯ ба пиряхҳо оранд барои он ки захираҳои асосии обӣ инҳо маҳфуз ҳастанд дар пиряхҳо масалан агар мо тамоми обҳои рӯи заминро якҷоя агар ҷамъ кунем ҳамагӣ 1 миллион кубометри квадратиро ташкил мекунад лекин пиряхҳо бошанд 24 миллион кубометри квадратӣ яъне 24 маротиба зиёд ҳастанд моҳи майи соли 2025 пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе мизбони яке аз чорабиниҳои сатҳи баланд дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мегардад ки ташаббускори он президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошанд дар ҳошияи баргузории ин конфронси сатҳи ҷаҳонӣ дар назар аст ки дар қалби тоҷикистони соҳибистиқлол боз барномаву консепсияҳои нав қабул гарданд ва барои ҳифзи пиряхҳо обшавӣ бо суръати ин сарвати табиӣ ва манбаи асосии обҳои нӯшиданӣ нақшаҳои амалӣ андешида шаванд ҳифзи пиряхҳо ва самараноку оқилона истифода бурдани захираҳои об масъулияти ҳар сокини сайёраи замин буда ҳамкории дастҷамъона ва иқдомҳои саривақтиро тақозо мекунанд танҳо дар ҳамин сурат имкон аст ки хатару таҳдиди тағйирёбии босуръати иқлим кам гардад ва аҳли башар аз истифодаи обҳои тоза баҳравар бошанд дар ҷумҳурии тоҷикистон бо шарофати соҳибистиқлолӣ анъанаву суннатҳо ва ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди мо эҳьё гардида арҷгузорӣ ба онҳо сол ба сол бештар шуда истодааст ҷашни садда дар миёни ҷашнҳои сегонаи миллати тоҷик мақому манзалати хоса дорад зеро он ифодагари омодагӣ ба гардиши табиат мебошад таъкид шуд ки ниёгони ориёии мардуми тоҷик ҷашни садаро бо вуҷуди нодида гирифтану монеъ эҷод карданҳои зиёд ҳамчун ҷузъи ҷудоинопазири хотираи фарҳангии чандин ҳазорсолаи худ ва ба сифати дурдонаҳои гаронбаҳои маънавӣ ҳифз намуданд таҷлили ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла садда ба арҷгузориву гиромидошти расму оинҳои миллӣ таҳкиму густариши боз ҳам бештари ҳисси миллӣ ҳувияту худшиносии мардуми тоҷикистон ва ба ин васила вусъат гирифтани раванди ободониву пешрафти ватан мусоидат мекунад ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш таҳия намуданд ҷашни садда ба сифати як ҷашни миллию мардумӣ барои рушди боғдорию токпарварӣ гулкориву гулпарварӣ чорводорию зироаткорӣ ва дар маҷмӯъ вусъати корҳои ободонӣ мусоидат мекунад соли 2023 зимини баргузории иҷлосияи 18-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии юнеско дар асоси пешниҳоди муштараки ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии эрон ҷашни садда ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият ворид карда шуд бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷашни садда дар тоҷикистон расман охири моҳи январи ҳар сол таҷлил мегардад ҷашни садда ба анҷоми чилаи калон рост омада аз он дарак медиҳад ки зимистон ва давраи сармои он ба охир расида истодааст садда 50 шабонарӯзро то фарорасии наврӯз дар бар гирифта аз наздик омадани фасли баҳору оғози корҳои кишоварзӣ мужда мерасонад тавре пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ҷашни садда баробари наврӯз тиргон ва меҳргон яке аз унсурҳои муҳимтарини ҳастиву ҳуввияти мо тоҷикон маҳсуб ёфта гиромидошти он аз ҷумлаи роҳҳои муассири тақвияту густариши хештаншиносиву худогоҳии миллӣ мебошад ин ҷашнҳо аз даврони қадим то ба имрӯз бо як силсила одобу суннат расму оин ва донишу таҷрибаҳои кишоварзӣ омада расидааст гузаштагони шарафманди тоҷикон ҳанӯз беш аз 6000 сол қабл аз ин ба ҳунармандиву косибӣ истеҳсоли ашёи зарурии рӯзгор ва корҳои кишоварзиву боғдорӣ машғул буданд дар муҳити зиндагии ориёиёни
қадим тақвимҳои мардумӣ шакл гирифта аксари маросиму ҷашнҳоро дар асоси онҳо таҷлил менамуданд. Ниёгони тоҷикон барои 4 фасли сол оину ҷашнҳои алоҳидаро бунёд гузоштаанд. Дар бораи сада ривоятҳои мухталифи тарихӣ ҳикояву хотираҳои зиёде мавҷуд аст. аз шоҳномаи ҳаким абулқосим фирдавсӣ ки дар он асосгузори ҷашни сада шоҳи сулолаи пешдодиён ҳушанг паҳлавон мебошад то осорулбоқияи абурайҳони беруниву наврӯзномаи умари хаём ва дигар сарчашмаҳои таърихии бузургонамон баҳсу мунозира ва фикру андешаҳои зиёде дар бораи ин ҷашн баррасӣ гардидааст. ҷашни сада ба ягон дину мазҳаб иртибот надошта мардумро ба муттаҳидӣ ва фаъолнокии меҳнатӣ сафарбар менамояд. бо талошу корнамоиҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имкониятҳои мусоид барои эҳё таҷлил ва муаррифии шоистаи ҷашнҳои миллӣ фароҳам омад. сокинони тоҷикистон хоса кишоварзон ҳар сол ҷашни садаро дар роҳияи баланди арҷгузорӣ ба мероси маънавии халқ таҷлил намуда бо шукргузорӣ аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар маҳсулидастони худро пешкаши иштирокчиёни чорабиниҳои ҷашнӣ мегардонанд. таҷлили ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла сада имконият фароҳам меорад ки боз ҳам ҳуввияти миллӣ қавитар гардад ва насли имрӯза аз урфу одат ва анъанаҳои ниёгони шарафманди худ бархурдор шавад. дар шароити иқтисоди бозорӣ тақвияти гардиши савдои хориҷӣ ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани сатҳи таворум зарурати бештар дорад. шомилшавии ҷумҳурии тоҷикистон ба созмони умумиҷаҳонии савдо имконият фароҳам овард ки ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ афзоиш ёбад ва номгӯи нави молу маҳсулоти ба бозорҳои ҷаҳонӣ пешниҳодшаванда афзоиш дода шавад. дилшод ҳакимзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. дар ҷаҳони бо суръат тараққӣ ёбанда низоми гардиши савдои байналмилалӣ дигаргун гардида майдони рақобати озодро миёни молистеҳсолкунандагон ба вуҷуд овардааст. дар ин замина ба хотири ба меъёрдарорӣ дар сатҳи байналмилалӣ созмону ташкилотҳо пайдо гардиданд ки айни замон шумораашон ба беш аз 300 расидааст. яке аз бонуфузтарини онҳо созмони умумии ҷаҳонии савдо мебошад. хушбахтона аз соли 2013 ин ҷониб ҷумҳурии тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумии ҷаҳонии савдо мебошад ки ин солҳои охир дар афзоиш додани гардиши савдои хориҷӣ таъсири мусбит расонидааст. ин аст ки сол то сол ҳаҷми содироти молу маҳсулот ба хориҷи кишвар меафзояд. афзоиши он метавонад даромади молиявиро ба ширкатҳои содироткунанда тақвият бахшад. мувофиқи маълумот дар натиҷаи андешидани чораҳои амалӣ соли 2024 гардиши савдо 13.6% афзоиш ёфта ҳаҷми он ба 65.8 миллиард сомонӣ баробар гардид. баъд аз соли 2013 шомилшавии ҷумҳурии тоҷикистон ба созмони умумии ҷаҳонии савдо дар ҷумҳурии тоҷикистон соли 2014 барномаи мутобиқгардонии иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон ба талаботи созмони умумии ҷаҳонии савдо қабул гардид ва дар доираи татбиқи ҳамин барнома дар ҷумҳурии тоҷикистон беш аз 100 санади меъёрии ҳуқуқӣ ҷиҳати мутобиқгардонии иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон ба талаботҳои созмони умумии ҷаҳонии савдо қабул гардиданд ки дар натиҷа рушди нишондиҳандаҳои иқтисоди миллии ҷумҳурии тоҷикистон афзоиш ёфтанд. бо мақсади шаффоф ва дастрас намудани маълумотҳои расмиёти гумрукии воридот, содирот ва транзити молҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон портали савдои тоҷикистон таъсис дода шудааст ва дар доираи ҳамин портал, яъне дар маҳзани портал беш аз 1500 номгӯи маҳсулот вобаста ба расмияти содиротӣ, воридотӣ ва транзити молҳо маълумот дода шудааст ки соҳибкорон ва тоҷирон метавонанд аз он васеъ истифода баранд. то охири соли 2024 аз портали мазкур беш аз 140 кишвари дунё истифодабарандагон дидан намуданд ки дар маҷмӯъ омори ин беш аз 560 000-ро ташкил медиҳад. инчунин соли 2024 вазорати рушди иқтисод ва савдо дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд портали савдои ҷумҳурии тоҷикистонро навсозӣ карда вобаста ба низоми сабти содироткунандагони иттиҳоди аврупо, яъне низоми рекс ва омори савдои наздисарҳадӣ дар портал саҳифаи алоҳида кушоданд ки истифодабарандагони портали савдои ҷумҳурии тоҷикистон минбаъд метавонанд аз портали мазкур маълумотро вобаста ба самтҳои мазкур
дастрас намоям. аз дурнамои нишондиҳандаҳои макрои иқтисодӣ бармеояд ки дар солҳои оянда ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо истифода аз имкониятҳои рушд боз ҳам афзоиш дода мешавад. масалан дар соли 2025 бояд ба 8,9 миллиард доллари амрикоӣ баробар гардад. ин нишондиҳанда дар соли 2026 9,2 миллиард доллари амрикоӣ ва дар соли 2027 ҳаҷми он мувофиқан 9,7 миллиард доллари амрикоӣ пешбинӣ шудааст. бояд гуфт ки рушди соҳибкорӣ тиҷоратӣ дар мамлакат ба афзоиши ҳаҷми гардиши савдои дохиливу хориҷӣ метавонад таъсири мусбӣ расонад. агар ҳаҷми гардиши савдои хориҷии мамлакат дар раддабандии ҷаҳонии савдо ҳарчи бештар боло бардошта шавад, ҳамон андоза иқтисоди миллӣ тараққӣ хоҳад кард. ҳаҷми гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон аз 4,9 миллиарди соли 2013 то ба наздик 9 миллиард доллар дар соли 2024 баробар гардид. дар гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор молҳое ҳастанд ки ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола аз ҳисоби содирот намудани ин гуна маҳсулот гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистонро афзоиш медиҳад. аз ҷумла молҳое ки бевосита содирот мегарданд ин маъданҳо мебошанд, нахи пахта мебошад ва содироти алюминияи аввалия, меваву сабзавот ва ҳамзамон солҳои охир содироти мис ва маҳсулотҳои дигар ба мисли сурма низ афзоиш ёфтааст. имрӯз кӯшиш бар он равона карда мешавад ки сол то сол ҳаҷми содироти молу маҳсулот зиёд гардад. аз ин лиҳоз 17 январи соли 2025 президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ниҳодҳои дахлдорро вазифадор намуданд ки дар самти коркарди ашёи хоми ватанӣ то маҳсулоти ниҳоӣ дар дохили кишвар тадбирҳои амалӣ андешанд ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок ва содироти онро афзоиш диҳанд. дар соли 2025 баргузории якчанд чорабиниҳо аз ҷумла форуми байналмилалии содироти бохтарфуд, озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин содироткунандаи Тоҷикистон ва ташкил намудани гӯшаҳои алоҳидаи намоишгоҳ фурӯши доимӣ амалкунандаи маҳсулоти ватанӣ дар хориҷи кишвар ба нақша гирифта шудааст, ки барои баромадан ба бозорҳои нави хориҷ ва баландбардоштани иқтидорҳои содиротии ватанӣ мусоидат менамояд. афзоиши гардиши савдои хориҷии мамлакат дар баробари таъмини рушди иқтисоди миллӣ метавонад дар мӯътадил нигоҳ доштани сатҳи таваррум заминаи мусоид фароҳам оварад. ин моро водор месозад ки дар қатори дигар давлатҳои содироткунандаи молу маҳсулот саҳми арзандаи хешро ҷиҳати рушди иқтисоди миллӣ дар гардиши савдои хориҷӣ гузорем. қобили тазаккур аст ки ҷумҳурии тоҷикистон имкониятҳои васеъ ҷиҳати афзоиш додани ҳаҷми гардиши савдои хориҷиро дорад. агар соҳибкорон ба таври оқилона ва самаранок истифода баранд, номгӯи нави молу маҳсулоти содиротии мамлакат пайдо гардида ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ меафзояд. дилшод ҳакимзода, холмаҳмади давлат барои барномаи таҳлилии Тоҷикистон. бо мақсади раҳо намудани кишвар аз бумбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он, ҳукумати мамлакат аз нахустин солҳои соҳибистиқлолӣ бо вуҷуди вазъи душвори иқтисодиву молиявӣ тамоми захираву имкониятҳоро сафарбар намуд. дар даврони соҳибистиқлолӣ дар кишвар 58 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар самти сохтмону таҷдиди роҳҳои мошингард ва роҳи оҳан, бунёди инфрасохтори онҳо ва таҳким бахшидани иқтидори техникии соҳа ба маблағи 26,6 миллиард сомонӣ амалӣ гардида, ҳоло корҳо дар ин самт бо маром идома доранд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар самти татбиқи сифатноки лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ ҷиҳати сохтмони роҳҳо дастурҳои мушаххас дода шуда, таъкид гардид ки бунёду навсозии роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта ва ташаккули долонҳои нақлиётии транзитӣ бо риояи меъёрҳои муосир роҳандозӣ карда шавад. шарҳи Зулфия Раҳимзода дар ин мавзӯъ.
با در نظر داشت آن که راهها به گسترش مناسبت‌های اقتصادی و فرهنگی کشور با دیگر دولت‌ها زمینه با اعتماد می‌گذارند، دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان به ساختمان شاهراه‌ها، نقب‌های ماشینگرد، دالان‌های ضد ترموی و بنیاد راه‌های نوی آهن توجه مخصوص ظاهر می‌نماید. تنها در سال 2024 در دایره لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی 155 کیلومتر راه‌های دارای اهمیت بین‌المللی و جمهوریوی، 20 پل ماشینگرد و 3 نقب به مبلغ 4.6 میلیارد سومانی ساخته به استفاده داده شد. راهی автомобилгарди бохтар левакан лолазор данғара ба масофаи 69 километр мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ бунёд гардида имрӯзҳо дар хизмати сокинон қарор дорад. роҳи бохтар левакан данғара аз се қисмат иборат буда. қисмати аввали он бохтар левакан аз рӯи нишонандаҳои техникӣ барои дараҷаи 1Б ва қисмати дигари он яъне левакан лолазор данғара аз рӯи нишонандаҳои техникӣ барои дараҷаи 3 шомил мегарданд. ин роҳ барои рушди минтақа, барои рушди худи кишвар ва минтақаи осиёи марказӣ саҳми калон дорад, зеро минтақаи бохтар ва кулоб ва мин баъд афғонистон ва ҷумҳурии халқии хитой тариқи вилояти бадахшон пайваст менамояд. ҳамзамон татбиқи лоиҳаи сохтмон ва азнавсозии роҳи мошингарди роғун обигар нуробод бо дарозии 76 километр дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. дар вилояти суғд бунёду барқарорсозии 52 километр роҳҳои мошингарди аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дошта, дар мавзеи барсеми вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон 4.5 километр роҳ, 550 метр долонҳои зидди тарма, пули мошингард бо дарозии 82 метр аз болои дарёи шорф ва инчунин сохтмони пули мошингард аз болои дарёи ғунд бо дарозии 200 метр соли ҷорӣ ба анҷом расонида мешавад. татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар самти роҳу нақлиёт идома дошта, таҷдиду азнавсозии роҳҳои мошингарди данғара гулистон ба масофаи 50 километр ва гулистон фархор ба масофаи 33 километр оғоз гардидааст. ин иқдомҳои бунёдкорона имкон медиҳанд ки робитаҳои иқтисодии минтақавӣ таҳким бахшида шуда, шоҳроҳҳои тоҷикистон ҳамчун транзит истифода карда шаванд. ба давлати транзитӣ табдил додани ҷумҳурии тоҷикистон низ дар доираи тамоми чорабиниҳое ки чӣ дар дохили ҷумҳурӣ ва чӣ дар хориҷи кишвар баргузор гардиданд, мо имкониятҳои транзити тоҷикистонро муаррифӣ намудем, аз ҷумла истифодаи долонҳои нақлиётие ки аз дохили ҷумҳурии тоҷикистон мегузаранд ва масалан долони мултимодалии кулма кулоб ва баромад ба давлатҳои минтақа, ба Туркияву Эрон ва аз ҷумла баромад ба давлатҳои Аврупо ки кӯтоҳтарин масир ба шумор меравад ва таваҷҷӯҳи давлатҳои минтақа ва аз ҷумла ҷумҳурии халқии Хитой барои истифодаи ин масир хеле зиёд аст. дар доираи барномаи давлатии рушди низоми логистика дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 ҷиҳати сохтмон ва бунёди марказҳои логистикӣ ва таъмини сатҳу сифати зарурии иншоотҳои муосири логистикӣ ки аҳамияти миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ доранд, татбиқи якчанд лоиҳаҳо дар назар аст. дар ҳамкорӣ ва бо дастгирии Эксимбонки Корея ва ширкати PwC Корея аллакай мо нақшаи генералии рушди низоми миллии логистикаи ҷумҳурии тоҷикистонро таҳия намудем ки инам яке аз дастовардҳои сол ба шумор меравад ва дар идомаи лоиҳаи мазкур аллакай ҳисоботи аввали нақшаи сохтмони маркази логистикӣ дар минтақаи озоди иқтисодии Кулоб низ таҳия гардидааст. инчунин лоиҳаҳои сармоягузорӣ барои сохтмони марказҳои логистикӣ дар гузаргоҳи сарҳадии Фотиҳобод байни Тоҷикистону Ӯзбекистон, дар шаҳри Хуҷанд, дар Панҷи Поён, дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Душанбе низ омода гардиданд. Аллакай таваҷҷӯҳи бонкҳои аврупоӣ барои сохта ва ба истифода додани маркази логистикии Фотиҳобод зоҳир гардид, яъне дар натиҷаи гуфтушунид ва мулоқотҳо ва қаблан розигиашонро доданд барои маблағгузории ин маркази логистикӣ дар ин гузаргоҳ ва мо бо бахши хусусӣ дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон низ корбарӣ намудем ки таносуби 80/20, 80 маблағгузории хориҷӣ ва 20 маблағгузории бахши хусусӣ мувофиқаи пешакӣ ҳосил гардидааст. барои мутобиқ намудани марказҳои логистикӣ ба талаботҳои муосир низ як қатор корҳо анҷом дода шуда истоданд пешакӣ, аз ҷумла кашидани роҳи оҳан аз стансияи роҳи оҳани Кулоб то минтақаи озоди иқтисодии Кулоб ки дар он ҷо сохта ва ба истифода додани маркази логистикӣ пешбинӣ мегардад. сохта ва ба истифода додани маркази логистикӣ дар шаҳри Хуҷанд низ мавриди баррасӣ қарор дода шуд бо дастгирии ва маблағгузории бонки осиёии рушд
асоснокунии техникии иқтисодии ин лоиҳа аллакай гузаронида шуд. яъне сохтмони ин марказ дар доираи лоиҳаи долони иқтисодии Шимкент, Ташкент, Хуҷанд пешбинӣ гардидааст. Сохта ва ба истифода додани маркази логистикии панҷи поён аллакай асоснокунии техникии иқтисодӣ дорад. ин лоиҳа ҳанӯз солҳои 2011-2012 омода гардида буд ки сохтани маркази логистикӣ дар ин гузаргоҳ байни Афғонистон ва Тоҷикистон низ аз манфиат холӣ нест. дар натиҷаи амалӣ намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи онҳо дар раванди фаъолияти ҳамлу нақли байналмилалӣ, ҳамкориҳо бо кишварҳои ҳамсоя густариш ёфта, дар соли 2024 раванди содагардонии расмиёт роҳандозӣ карда шуд. бо ворид намудани тағйиру иловаҳо ба созишнома оид ба ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ бо ҷумҳурии Ӯзбекистон, яъне тағйироти зарурӣ ворид карда шуд ки гузариши транзитии воситаҳои нақлиёти боркаш тавассути ҳудуди ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон, яъне ки бидуни рухсатнома амалӣ мегардад ва бо имзо гардидани протоколи мазкур шурӯъ аз 25 ноябри соли 2024, яъне гузариши воситаҳои нақлиёти боркаши ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути ҳудуди ҷумҳурии Ӯзбекистон бидуни рухсатнома амалӣ мегардад ва ҳамзамон лоиҳаи созишнома дар таҳрири нав оид ба ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ бо ҷумҳурии халқии Хитой таҳия гардида бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маъқул дониста шуд ки дар баррасии онҷониб, яъне дар баррасии ҷумҳурии халқии Хитой аст ва бо имзо гардидани ин созишнома гузариши транзитии воситаҳои нақлиёт аз ҳудуди кишварҳо, яъне аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҳудуди ҷумҳурии халқии Хитой барои интиқолдиҳандагон пешбинӣ мегардад. асоси ҳуқуқии танзими байналмилалӣ дар соҳаи нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистонро 54 созишномаи дуҷониба ва бисёрҷониба ташкил медиҳад ки аз ин теъдод 9 конвенсия ва созишномаҳои байналмилалӣ дар самти нақлиёти автомобилӣ мебошанд. дар асоси санадҳои мазкур имрӯзҳо ҷумҳурии Тоҷикистон бо зиёда аз 33 кишвари хориҷии дуру наздик ҳамлу нақли автомобилиро амалӣ менамояд ки заминаи устувори ин ҳамкориҳо роҳҳои автомобилгарди дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бунёд гардида мебошанд. Зульфия Раҳимзода, Қадриддини Файзулло, барномаи Тоҷикистон. дар даврони соҳибистиқлолӣ бо азму талошҳои созандаву сиёсати муваффақу дурандешонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ нуфузу мавқеи шоистаро пайдо намуда, муносибату ҳамкориҳои гуногун ҷабҳа бо кишварҳои олам тақвияту густариш ёфта истодааст. ҳамзамон дар заминаи татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати кишвар рушди тамоми соҳаҳои мамлакат таъмин гардид. рушди соҳибкорӣ ки ба пешрафту дастовардҳои афзоянда боис шудааст, аз иқдомоти шоистаи ҳукумати мамлакат ва ғамхориву дастгириҳои мунтаззами роҳбари давлат нисбат ба соҳибкорон мебошад. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ҷиҳати беҳтарсозии вазъи инфрасохтори кору хизматрасонӣ дар маҳал соҳибкорони ватанӣ саҳми назаррас доранд. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар вилояти Хатлон махсусан шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои ободониву созандагиҳо бомаром ҷараён доранд. дар баробари ташаббус ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати вусъати созандагиву ободониҳо, инчунин саҳми соҳибкорон ва аҳолии кишвар низ дар беҳтарсозии вазъи инфрасохтори кору хизматрасонӣ дар маҳал назаррасу арзишманд мебошад. бо шарофати пойдории истиқлолияти давлатӣ дар заминаи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар ва таваҷҷӯҳу ташаббусҳои беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри беҳтарнамоии сатҳи некуаҳволи мардум дар баробари рушду равнақи соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ, инчунин барои рушди соҳибкорӣ низ дар кишвар заминаҳои мусоид фароҳам оварда шудааст.
дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоби вилояти хатлон низ вусъати ин раванд натиҷаҳои мусоиди рӯзафзунро ба вуҷуд оварда истодааст. соли 2026 мардуми тоҷикистон яке аз ҷашнҳои милливу муқаддас 35-солагии истиқлолияти давлатиро истиқбол мегиранд. бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ин ҷашни пурифтихор дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар омодагиҳо дар сатҳи баланд ҷараён дошта, тадбирҳои бунёдкориву созандагиҳо вусъат ёфта истодаанд. аз ҷумла дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоби вилояти хатлон низ дар доираи истиқболи ин ҷашни фархунда тибқи нақшачорабиниҳои таҳия намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо бунёдкориву ободониҳо бо суръату сифати баланд ҷараён доранд. тибқи маълумотҳо аз шумори иншооти таъиноти гуногуни бунёдшавандаи ҷашнӣ дар минтақаи кӯлоб беш аз 70%-аш аз ҳисоби саҳмгузориҳои соҳибкорон мебошад. асосгоҳи суҳбати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои рушди соҳибкорӣ дастгирии соҳибкорӣ пайваста чораҳои зарури амалӣ менамояд. дар натиҷа соҳибкорӣ сол аз сол рушд ёфта истода ва сабби соҳибкорон дар корҳои ободонии созандагӣ назаррас мебошад. мавриди зикр аст ки дар шаҳри кӯлоб низ барои рушди соҳибкорӣ ва фароҳам овардани фазои мусоиди соҳибкорӣ чораҳои зарури амалӣ шуда истодаанд. дар соли 2024 аз ҷониби соҳибкорон тибқи маълумотҳо зиёда аз 70 иншоотҳои таъиноти гуногун ба маблағ зиёдаи 29 миллион сомонӣ сохта мавриди истифода қарор аз он ҷумла корхонаҳои саноатӣ, коргоҳҳои саноатӣ, марказҳои савдо, хизматрасонӣ, бунёди фермаҳои хурдӣ ва калони чорводорӣ, бунёди фермаҳои мурғпарварӣ, таъмири роҳҳо, сохтмони пулҳо ва ҳамчунин таъмир намудани муассисаҳои таълимӣ низ аз ҷониби онҳо ба сомон расонида шуд. танҳо дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ давоми 5-солаи охир дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ садҳо иншооти гуногун таъинот бунёд ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст. аз ҷумла бунёди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, кӯдакистонҳо, беморхона, марказҳо ва бунгоҳҳои саломатӣ дар ҷамоатҳои деҳот, кашидани хатҳои барқ ва оби тозаи нӯшокӣ дар деҳаҳои дурдаст, бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои хурду бузурги хизматрасонӣ, таҷдиди роҳҳои автомобилгарди сатҳи маҳал ва дигар иншоот аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ бо назардошти фароҳамсозии шароити муосир бо сифати баланд бунёд гардидаанд. сиёсати созандагию бунёдкоронаи пешвои муаззами миллатро мардуми шарафманди тоҷикистон аз ҷумла ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ дарк ва эҳсосу дастгирӣ намуда аз пайи ободии меҳан гардидаанд. дар шаҳри бостонии кӯлоб низ бо дастгириҳои соҳибкорон баҳри баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон иншооти гуногун таъинот бунёд шуда ба фаъолият пардохтанд ки дар натиҷа ҳам ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфта, ҳам ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолӣ афзун гашта истодааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамасола дар паёми солонаи худ вобаста ба рушди соҳибкорӣ ва дастгирии соҳибкорон дастуру супоришҳои мушаххас дода дар ин замина соҳибкорон аз имтиёзҳои муфид низ бархурдор гардидаанд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ барои дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ то 1 январи соли 2027 ба ҳамаи санҷишҳо ва истододи санҷишҳои андозӣ мораторий эълон гардид. ман боварӣ кор медорам ки аз ин дастгирии навбатии муҳтарам пешвои миллат соҳибкорони шаҳру деҳот боз ҳам рӯҳу илҳоми тоза мегиранд барои рушди соҳибкорӣ, саҳмгирӣ дар корҳои созандагӣ ободорӣ талош меварзанд. аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дар мамлакат пайваста чораҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. қобили зикр аст ки дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи давлат ва ҳукумати мамлакат солҳои охир аз ҷониби соҳибкорону сармоягузорон бунёди иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ вусъат ёфта истодааст. дар шароити кунунӣ аз ҳисоби занон низ фаъолияти соҳибкорӣ тақвият ёфта, саҳми бонувон дар таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва рушди истеҳсолот назаррас арзёбӣ мегардад. дар солҳои охир занон низ ба соҳибкорӣ бештар шуғл варзида истоданд. аз рӯи маълумотҳо зиёдаи 2300 нафар занон дар шаҳру деҳоти кӯлоб ба соҳибкорӣ машғул ҳастанд. ҳамзамон бо назар доштем ки чакан ба феҳристи ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардид ва талабот ба маводиҳои чакан сол аз сол зиёд шуда истодааст. бисёри занон ба корҳои хонагӣ яъне ба чакандӯзӣ машғул мебошанд. дар шаҳр 3 маркази ҳунармандӣ мавҷуд аст ки онҳо метавонанд маҳсулотҳои истеҳсолнамудаи худро ба фурӯш бароранд.
бо дастгириву саҳмгузории соҳибкорон ва ташаббускориҳои сокинони маҳаллӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ низ корҳои ободониву бунёдкориҳо бо вусъат ҷараён дорад. Бунёди кӯдакистонҳо дар ҷамоатҳои деҳот ва маркази ноҳия, фароҳам овардани шароити муосири таълиму тарбия ва дар ҳамин замина мусоидат кардан дар омодасозии мутахассисони арзандаи соҳаҳои гуногун аз ҳисоби соҳибкорон назаррас мебошад. инчунин дар дигар бахшҳои хоҷагии халқ низ ҳамгузориҳои соҳибкорон бар аъло эҳсос мегардад. бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ, бо дастгирии аҳолӣ ва дар асоси супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати диёти Даштигуло масофаи 4 километр асфалтпӯш карда шудаанд. баъзан кӯчаҳои дохили маҳаллҳо обод карда шудаанд. мо аз он ифтихор мекунем ки шароити имрӯзае ки дар ҷумҳурии тоҷикистон фароҳам оварда шудааст барои соҳибкорон, барои аҳолии маҳалл ҷиҳати таъмини шароити шоистаи зиндагӣ муҳайё аст ва аз ин шароитҳо мо бояд пурсамар истифода барем. дар ноҳияи баландкӯҳи Муъминобод низ ҳамгузориҳои соҳибкорони маҳаллӣ дар бунёди иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ ва дигар инфраструктури кору хизматрасонӣ вусъат ёфта истодааст. натиҷаи чунин созандагиҳо симои зоҳирии ноҳияро куллан дигаргун сохта, ҷиҳати таъмини фаъолияти самарабахш ва зиндагии босуботи аҳолӣ шароити арзанда фароҳам гардидааст. хушбахтона дар заминаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва саҳмгузориҳои соҳибкорони ватанӣ беморхонаи марказии ноҳияи Муъминобод ба миқдори 10 миллион сомонӣ аз насозӣ карда мешавад. бо истифода аз шароитҳои фароҳам овардашуда кӯшиш менамоем ки хизматрасонии сифатноки тиббиро ба аҳолӣ таъмин намоем. дар заминаи дастгириҳои ҳукумати мамлакат давра ба давра рушди соҳибкорӣ дар кишвар тақвият ёфта, ин омил боиси ба тадриҷ амалигардонии ҳадафҳои стратегии кишвар ки баҳри коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ ва таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст, ҳамаҷониба мусоидат намуда истодааст. олим Носирзода, олими Мирзо Хуршеди Нодирхон аз минтақаи Кӯлоб барои барномаи таҳлилии иттилоотии Тоҷикистон. ҷумҳурии тоҷикистон дар марҳилаи нави иқтисоди рақамӣ қарор дошта тадбирҳои муассирро барои гузариш ба рақамикунонии иқтисодиёт дар соҳаҳои гуногуни кишвар ба роҳ мондааст. рақамикунонии иқтисодиёт зери таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид шудааст ки дар шароити иқтисоди бозорӣ ва рақамикунонии фаъолияти идоракунӣ ва истеҳсоли мақомоти давлатӣ бояд сиёсати ягонаи иқтисодиро танҳо бо истифода аз механизмҳо, усулҳо ва усулҳои муосири танзим амалӣ намояд. вобаста ба гузаштан ба иқтисоди рақамӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бобати ин масъала чӣ имконият, роҳу воситаҳо ба кор бурда шудаанд ва гузаштан ба иқтисоди рақамӣ чӣ бартариҳо дорад. шарҳи ҳамкоронамон Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ аз вилояти Суғд. дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон баҳри тавсея бахшидан ба фаъолияти соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат барномаву лоиҳаҳои зиёд дар ҳамаи самту соҳаҳо татбиқ намуд ки заминаи рушди соҳаҳои иқтисодии иҷтимоӣ гардид. ҳоло дар мамлакат раванди корҳои бунёдкорию созандагӣ, таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, иншооти савдою хизматрасонӣ вусъат дошта, дар ин баробар ҷиҳати тарбияи насли наврасу ҷавон муассисаҳои таълимӣ, донишкадую донишгоҳҳо, муассисаҳои илмии иҷодӣ фаъолияти пурсамар доранд ки хизматрасонӣ кору фаъолият омӯзиш ба воситаи нав технологияи замонавӣ сурат мегирад. дар баробари рушди соҳаҳо сурат гирифтани кору фаъолият омӯзиш мутобиқ ба замони муосир баҳри соддагардонии раванди кор, сарфаи вақт, баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар, рушд бахшидани иқтисоди рақамӣ ба яке аз ҳадафҳои муҳими ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон табдил ёфтааст. афзалияти иқтисоди рақамӣ дар он аст ки он муносибатҳои доир ба истеҳсоли маҳсулот, коркард, нигоҳдорӣ ва интиқоли он саривақт ва самаранок истифодабарии иттилоот ва далилҳои афзояндаро дар бар мегирад. бо мақсади рушд ва рақамикунонии иқтисодиёти мамлакат дар Тоҷикистон марҳилаи аввал аз 16 апрели соли 2012 қонун дар бораи фаъолияти инноватсионӣ, пешбурди фаъоли навовариҳо дар соҳаи техника, хизматрасонӣ ё идоракунӣ, лоиҳаҳои инноватсионӣ ва рушди инфраструктураи инноватсионӣ, консепсияи ташкили ҳукумати электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2012-2020, барномаи давлатии рушд ва ҷорӣ намудани технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои
2014-2017 аз зинаҳои аввали гузаштан ба иқтисоди рақамӣ маҳсуб ёфта, дар ин замина ҳоло тарзҳои нави қабул ва коркарди маълумот ба воситаи нав сурат мегирад. бинобар таъкиди масъулини сарриёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, мувофиқ ба барномаи амалии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шаклҳои электронии ҳисоботи оморӣ моҳона, 3 моҳа, 6 моҳа ва солона тибқи барнома сурат мегирад. омори соҳаҳои молия, иҷтимоӣ, нақлиёт, хизматрасонӣ, сайёҳӣ, нарх, меҳнат, демографӣ, буҷети хонавода, савдо, саноат, сохтмон, кишоварзӣ ва ба қайдгирии корхонаҳо ба шакли электронӣ сурат гирифта, тавре таъкид гардид, ин тарзи кор аз чанд ҷиҳат манфиатовар ва самаранок аст. имрӯзҳо дар сатҳи вилоят 156 ҳисоботҳои оморӣ ки аз тарафи субъектҳои ҳам ҳуқуқӣ ва ҳам воқеӣ пешниҳод карда мешавад, ба тариқи электронӣ қабул карда мешаванд. аз 156 ҳисоботҳои оморӣ 49 ҳисобот ҳар моҳа, 44 ҳисобот 3 моҳа, 5 ҳисобот нимсола ва 58 намуди ҳисоботҳо ба тариқи солона қабул карда мешаванд. гузаштан ба ҳисоботҳои электронии оморӣ ин кам кардани шакли чопии шаклҳои ҳисоботҳои оморӣ мусоидат намуд, чунки пеш агар субъекти ҳуқуқӣ ё воқеӣ як маълумотро ба мақомоти омори давлатӣ ҳамчун ҳисобот пешниҳод менамуд, барои як даврият 3 шакли ҳисоботиро пур мекард. имрӯзҳо бошад ба тариқи электронӣ аз утоқи шахсии худ метавонад ки ҳисоботҳои омориро мана чихеле ки қайд кардем 156 намуди ҳисоботҳои омориро метавонад ки ба тариқи электронӣ пешниҳод намояд ва дар мақомотҳои маҳаллии омор дар шаҳру ноҳияҳо мо ҳуҷраҳои алоҳидаро ки дар он бо таҷҳизотҳои техникӣ ва интернет таъмин кардем ки ҳангоме ки агар субъекти ҳисоботсупор ё ки таҷҳизотҳои техникӣ ё ин ки дастрасӣ ба интернет надошта бошад, метавонад ки ба мақомоти омори давлатӣ ҳозир шавад ва бе рӯбарӯ шудан бо корманди мақомоти омори давлатӣ ҳисоботҳои худро ба тариқи электронӣ пешниҳод намояд. ҷиҳати дақиқ ворид шудани маълумот, назорат, коркард ва таъмини шаффофияти маълумоти воридшуда, тамоми кормандони мақомоти омори давлатӣ дар вилояти Суғд бо таҷҳизоти техникӣ нав таъмин мебошанд, ки ин барои қабули ҳисоботи электронии оморӣ мусоидат менамояд. ҳангоми ташкил кардани ин ҳисоботҳои электронӣ пеш аз ҳама барномасозони мақомоти омори давлатӣ тавонистанд ки худи шаклҳои ҳисоботиро ба тариқи электронӣ дар барномаи махсуси компютерӣ ҷой намоянд ва тамоми сутун ва сатраҳое ки барои пур кардани он аз тарафи субъектони ҳисоботсупор ташкил карда шудааст, ҳамаи онҳо ба тариқи электронӣ ҷойгир карда шудаанд ва хушбахтона ҳангоме ки аз тарафи субъектон ин ҳисоботҳо пур карда мешавад ва баъд аз ворид кардан ба тариқи электронӣ дар он ҷадвалҳои бароришӣ низ ба тариқи электронӣ, яъне ки ба тариқи ҷамъбастӣ ҷойгир карда шудааст ва мо бе истифода аз коркарди дастӣ метавонем ки тамоми нишондиҳандаҳои ҷамъшавии онро дар шакли ҷамъбастӣ мушоҳида намоем ва дар оянда барои таҳлил, ҷамъбаст ва пешниҳод намудан ба истифодабарандагон аз ин барномаҳои электронӣ истифода намоем. имрӯзҳо дар сатҳи ҷамоатҳо китоби хоҷагӣ низ ба тариқи электронӣ ба роҳ монда шудааст ки аз тарафи мақомоти омори давлатӣ тамоми ҷамоатҳо, яъне ки 115 ҷамоатҳои деҳоти вилояти Суғд бо модемҳо, симкортҳо ки дар он истифодабарии интернет дар давоми то охири соли 2025 ба роҳ монда шудааст, насб карда шуд ва тамоми кормандони ҷамоати деҳот метавонанд ки аз ин интернетҳо истифода баранд ва тағйироту иловаҳое ки дар вобаста ба пур кардани китоби хоҷагӣ ки он ҳар ҳафта, ҳар моҳ, ҳар рӯз иловатан мешавад, тағйиру иловатҳои нав ба нав ворид намоянд. тавре таъкид мешавад, соҳаи иқтисодӣ самти асосии рушди давлат аст. ҷорӣ намудани иқтисоди рақамӣ ба рушди сохтори иқтисодӣ ва дигар соҳаҳои хоҷагии халқ мусоидат мекунад. дар замони муосир рушди техникаву технология, мавҷудияти технологияи рақамӣ ва истифодаи босамари он ба манфиати иқтисодиёти миллӣ арзёбӣ мешавад. яке аз нуктаҳои муҳим
که در پیام تاکید شد این اعلان شدن سالهای 2025-2030 این سالهای رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیون می باشد که واقعا امروز جهان معاصر تجربه هایی که در نهادهای اقتصادی پیشرفته جهان نشان دادن که واقعا گذارش به سیستم به نظام نوی اقتصادی می تواند برای رشد اقتصادیات و غنی گردیدن بودجه دولت تاثیر مطلوب رساند و این پیامد را ما در تجربه هایی که خود تاجیکستان انجام داد در دوام چند سال خود دیدیم. حکومت مملکت در سمت جاریسازی اقتصادی رقمی در تاجیکستان تدبیرهای ضروری اندیشیده مرحله کارها راهاندازی شدن نظام پرداخت الکترونی در خدمترسانی نقلیات جمعیتی در شهر خوجند، نظام بیلینگی، پرداخت حق استفاده برق، اینچنین عملیشوی عملیات‌های پولی توسط کارت‌های الکترونی از جمله تدبیرهایی هستند که در دایره تطبیق برنامه رشد اقتصاد رقمی به راه مانده شدند. همزمان اقتصاد رقمی در ساحه معارف نیز مورد عمل قرار گرفته است. تشکیل مرکزهای تستی، پارک‌های تکنولوژی و ژورنال‌های الکترونی از زمینه‌های عملیشوی اقتصاد رقمی میباشند. با این حساب به تاکید کارشناسان، همصحبتان ما پیشنهاد معلومات، پرداخت الکترونی و دیگر تدبیرهای نو همگان ضرورت و منفعت گذاشتن به اقتصاد رقمی را درک نمودند. زیرا تطبیق و رشد اقتصاد رقمی در جمهوری تاجیکستان امکانیت فراهم می‌آورد تا سطح زندگی اهالی بهتر گردیده مردم برای قانع‌گردانی احتیاجات و طلبات خود از راه اصول‌های آسان و معاصر تکنولوژی رقمی استفاده کرده و این وسیله وقت و مبلغ خود را صرف می‌نمایند که قدم استوار در راه مطابق شدن با جهان معاصر میباشد. محمود احمدزاده، دلشاد یوسفی، ولایت سوغد، برنامه تاجیکستان. یکی از مشکلات جدی عصر 21 که مردم عالم را به تشویش آورده است این تغییریابی با صورت اقلیم می باشد. دوام 12 ساله آخر پیامدهای منفی تغییرات اقلیم که به اندازه معین از فعالیت انسان وابسته است هرچی بیشتر از خود درک می دهد. پژوهش چندین ساله متخصصان شهادت تأثیر منفی تغییرات اقلیم به طبیعت و وضع اجتماعی و اقتصادی در سیاره می باشد. تأثیر این روند به تمام ساحه‌ها از جمله ساحه کشاورزی بیشتر احساس می شود. در شرایط تغییریابی اقلیم امروزه از زراعت کشاورزی در صورت می توان حاصل بلند به دست آورد که پرورش آن به طلبات زمان معاصر مطابق گردانده شود. به دست آوردن نوع و تخمی‌های نوی آینده‌دار زراعت کشاورزی، استوار نمودن آنها به کسلی و ضرررسان، کم طلب به آب و سیرحاصل از مسئله‌های مهم در نزد نماینده‌های علم است که در شرایط تغییریابی اقلیم جستجوی بیشتر علمی را می‌خواهد. اگر سال قبلی همین شب و روز عالمان از سردی و گذراندن یخامونی در باغ و تاگزار و زراعت کشاورزی حرف می‌زدند، اکنون بنابر گرم و کمبارش سپری گردیدن ماهی انور عمانی ذخیروی را افضل می‌دانند. این شب و روز آبیاری ذخیروی ضرور است. این البته این عملیات خیلی خوب می شود که در نوعی کویم جایی که برف هست از برف خیلی استفاده خوب بردن در کار است. چون که برای ببینید یک چند پهلوها دارد. این هم باشد یکی با نمی ذخیره می شود و از طرف دیگر مانع به بروقت گل کردن مانع به بروقت گل کردن خود درختان می شود. این خیلی یک اهمیت کلان دارد. زیرا می بینیم که وقتی که حرارت هم بالا که رفتن که گرفت پیش از مهلت گلکنی آغاز می شود. نورسایی نمی در خاک با تیزخزانشوی برگ درختان، کمابی میوه‌ها و خشکشوی بر محل درختان سبب می گردد. از این رو در باغ‌ها گذراندن آبمانی ذخیروی و یخ‌آبمانی خیلی ضرور و سری وقتی می باشد. برای تامین نمودن ذخیره آب امروزها وقتی آن رسیده است که با استفاده از اصول‌های فیزیکوی، مکانیکی ذخیره کردن آب باران در موضع‌ها و با واسطه آبمانی بارانی تشکیل کردن اصول‌های آبمانی را باید زیادتر کرد. ما می‌دانیم که در جمهوری تاجیکستان باران‌های دیری هم که باشد با وجود می‌باید، ولی از این باران‌های دیری که به نمود ریزباران و به نمود باران سیل می‌ریزد ما باید از آن ذخیره کنیم. مثلا در بعضی کشورهای پیشرفته از تجربه ذخیره کردن آب باران سیل و آب ریزباران در موسمی که برای کشت و کار
نه اونقدر مفید است ذخیره کردن و در نتیجه بعد فرا رسیدن کشتی بهاری از اون وسیع استفاده بودند. олимон таъсири оқибатҳои тағйирёбии иқлимро дар соҳаи кишоварзӣ бештар мегӯянд. тибқи пешгӯии ташкилоти озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид солҳои охир бинобар тағйирёбии иқлим, хушксолӣ ва таъсири он ба соҳаи кишоварзӣ, таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ боз ҳам душвортар шуда, тамоми кишоварзон ва ҳар як оила бояд ба истифодаи оқилонаву самараноки замин диққати аввалин дараҷа диҳанд. باغ‌های میوه‌دهنده را در منطقه‌های جنوبی کشور و در منطقه‌های ناحیه تابع جمهوری باید زیادتر کرد. زیرا ما می‌دونیم که سال‌های اخیر طلبات به خشک بسیار شده است، طلبات به بادام زیاد شده است، طلبات به مثلا گیریم دولانه زیاد شده است، طلبات به دیگر رستنی‌های میوه‌دهنده سیب و نوک زیاد شده است. از همین جهت امکانیت هست که هر یک خواجگی دهقانی حداقل 0.5 یعنی تا 1 هکتار اگر باغ تشکیل کنند، این امکانیت می‌دهد که برای ذخیره کردن آب مثلا گیریم یک درخت در یک سال کمی کم 800 لیتر آب را ذخیره می‌کنند. اگر در 1 هکتار مثلا گیریم ما 5000 درختان سوزن برگی را شنانیم، در نتیجه این قریب که تا 40-50 هزار کوب آب را در 1 هکتار ذخیره می‌کنند. барои мутобиқ гаштан ба тағйирёбии глобалии иқлим ва паст намудани таъсири он ба соҳаи кишоварзӣ бояд таҷрибаи илмӣ дар амал татбиқ карда шавад, зеро ҳолати кунунӣ ва таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо маводи ғизоии ниёзи аввал аз илму истеҳсолот робитаи ҳарчи бештарро тақозо дорад. мо бояд ки роҳҳои ҷустуҷӯ намуданаму дар кор ки гузарондани кишти зироатҳое ки ба гармӣ устувор буда, ба хушкӣ устувор буда, яъне ки зироатҳое ки давраи кӯтоҳи нашъунамо ёфта, имконияти ба таври васеъ истифода бурдани захираҳои намӣ, манбаъҳои обӣ бояд ки дар зироатҳое ки дар заминҳои обӣ киштукор карда мешавад истифода бурда шавад. асоси фаровонҳосилӣ аз интихоби тухмии навъҳои хушсифати ба фасли сол ва маҳалли парвариш мутобиқ вобастагӣ дорад. бо назардошти ҳамин дар доираи робитаи илм бо истеҳсолот барои кишт тухмиҳои дар шароити кунонӣ мутобиқшуда интихоб карда шавад. барои ин қабл аз ҳама бояд хусусияти ҳар зироат омӯхта шавад то дар раванди омилҳои табиӣ ҳосили баланд дода тавонанд. ба амал омадани боришотҳои ногуворӣ, шамолҳои сахт ё ин ки хушкиҳо ба сабзишу инкишофи зироатҳои сахроӣ таъсири хеле назаррасро мерасонад. агар мо хел гирем зироатҳое мебошанд ки нисбати намӣ талаботи хеле зиёдро дорад, аммо аз ҳисоби хушксолӣ на ҳама хоҷагиҳо имконияти обёрӣ кардани заминҳои худро дорад ки дар натиҷа ба сатҳи ҳосили зироатҳо инчун ба сифати ҳосил таъсири худро мерасонад. аз ин хотир бояд ки дар солҳои охир интихоби зироатҳое ки нисбати хушкӣ, нисбати гармиро интихоб намуда онро дар муҳлатҳои дақиқ, дар муҳлатҳои муайян киштукор намудан тавсия карда мешавад. олимони соҳа зарур мешуморанд ки дар чунин вазъ ҳарчи бештар ба даст овардани навъҳои ба ҳарорати баланди ҳаво тобовар, тезпаз, серҳосил ва ба об камталаб доштаро дар истеҳсолот ҷорӣ бояд намуд. барои афзун гардидани муваффақият дар ин самт истифода аз дастовардҳои илмию эҷодии муосир бояд самаранок истифода карда шавад. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилооти таҳлилии тоҷикистон. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. бо барномаҳои телевизиони тоҷикистон бимонед.